салом алейкум ба аҳли ҷамъияти гурӯҳи фарҳангии тоҷикони вилояти алмата сафар. ҳозир мо дар меҳмонии бародарое ҳастем ки ин ду бародари мо аз ҳамзабонои мо ҳастанд. забони тоҷикиро аз ман беҳтар медонанд, вале асолатан миллатишон қазоқ аст. ҷои таваллудишон ҳамон тоҷикистон офтобрӯя. ифтихор мекунем ки дар меҳмонии бародаро чанд рӯз будем ва инҳо забони тоҷикиро аз мо беҳтар ҳатто суҳбат мекунанд, бо як аксенти лаҳҷаи хеле ширин. ҳоло худро шинос мекардед, ному фамилиятон мегуфтед, баъд ду даҳам суҳбат агар. Фамилиям Нуруллоев, ҳамон тепиргин. Ман худам дар Тоҷикистон таваллуд шудагам. 26 сол шуд ки ман ҳамҷо зиндагӣ мекунам. Салом ба бачаҳо. Ман Ахмедова, ман дар Жилкул таваллуд шудам. Ман тоҷикоро наз мебинам, нони тоҷикоро хӯрдам. Олиам тоҷико пеши ман пеши тоҷико. Салом бачаҳо. саломат бошед акаҷон, зинда бошед. бед алмато меҳмон мешавем. Рамад. бовар кунед, ҳамин бо як дидан мегӯянд